салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чӣ тавре ки мебинед, ҳозир ман имрӯз барои шумо нарху навои паплина пешниҳод мекунам. марҳамат тамошо кунед ва бо мо бимонед. Анами намуд паплино 120 сомонӣ, бисёрам хушрӯвай. Ино материалошон доингай, сифаташ нағзай, яъне доингша. баъд як чизи дигар ёдовар мешавам ки анамин шумо агар паплини нигиндор хоҳед, дар бозор 60 сомона 70 сомона ҳам паплини нигиндор пайдо мекунед. вале анамин ие ки ҳозир ман шумода нишон додестам, и ҳам сифати паплин нағзай, ҳам анамин нигинчаош тозаян. на марҳамат касое ки хоҳишманд ҳастай, марҳамат тамошо кунед. и ҳамаи паплино фурӯхта мешавад дар корвон. якум дарвозаи корвон даям фурӯхта мешавад тарафи обтовида, баъд тарафи анами пеши корвон ситида таги нависои якум рядаям ами ҷои паплинои ҳам донаки ҳам обтовӣ. агар касе барои фурӯш харидорӣ кардан мехоҳад, аз анамунҷа пайдо кардан метавонад. я мисол наи паплино зи 120 сомон нигиндорш боша, шумо мумкин ки 90 сомон 100 сомон ё ин ки камакагаида арзонтар бенигиншам пайдо кунед. ана инамудоша манам хе хушрӯ. и гулоша бинед меги вишивка задагай, вале и паплинай бе вишивка бе ҳичи. наиҷа бинед чанд намуд гул дора. ино 100 сомониян дӯстони азиз либосаш. ба ман шахсан анавай савзаш махкул шид. баъди тарафдаям бо ҳаст. ҷадаям бисёр гулои гуногун дора. ҳар гуле ки ба шумо маъқулай. мисол касе ки дар тоҷикистон ҳастед, осон мешава. пешакӣ медонед бозор да кофта намегардеду, пешакӣ медонед кадом гул шумо да писанд омадагиай, баъд омада мехаред. вале касоне ки аз тоҷикистон берун ҳастанд, метавонанд ягон шахси наздикшона, ягон шиносшона равон кунанд, то ин ки ба онҳо омада харидорӣ кунанд анамин намуд гулҳора. иҷада бинеданаи намуд бо паплино ҳастай. иям бисёрам хушрӯвай. иям либосаш 100 сомонай дӯстони азиз. баъдане гулои вайш ҳастай. гуногуни гулмайдаву гулкалону ҳар намуда. аз ин ду намуд ҳастай. 3 метраш 100 сомон. бисёрам хушрӯвай. аз дига намудоша бо ма шумода пешниҳод мекунам. хоҳишмандо метавонед ки анамира омада харидорӣ кунед. афсус ки раҳо маҳкамаю доставка намешава. ҳам ки кушода шид раҳо граница, баъд мо ёра доставка мекунем ба дигар шаҳрҳои русия. на марҳамат иҷадаям анами хел 100 120 150 ҳамин либосворӣ ами паплини нағз агар гирем гӯед, паплини чихе гӯем, паплини доингша гиред, анами нархай. агар шумо мисол паплин харидорӣ кунед, паплини арзон кобед, дар бозор хитон агар мустақилона омадед, 3 метраш 40 сомонаям пайдо мекунед дар бозор, 3 метраш 50 сомонаям пайдо мекунед. вале шурван, вале ё гулшон аз гулои пешиная, ё ин ки сифаташ уқанағз нест. анаи гула бинед, шанел буда, версачи буда, чанд намуд анами гуло омадагиям. ино 120 сомон либосаш, яъне 3 метри ами 120 сомонӣ. чанд ранг дорам. ана марҳамат тамошо кунед бинед рангоша. савзам хушрӯвай. иҷада бо дига хегулош ҳастай. аз якта ба якта ман шумода нишон метам. амҷа чанд чизе ки ҳастай.
120 сомония. ой дурунтара бо мебинем агар ҷо сатсма бо набоша. ана инамучам ҳаст. бине чӣ хушрӯй коричневӣ. аз ин чанд ранг доштай. ана материал ба хушрӯй. ана паплин глош хушрӯй. ира киртои чеченскира я вақт реклама карда будем. ана ми намуд паплин кати я намуд киртош буд. ҷаданам хе гулдор гули ҷудогона дора однотоннияй. рангоша бинед 4 ранг буда иҷада. бисёрам рангои хушрӯ. сиёшам ана коричневишам. баъд ана ин намуд паплиноз биромадай. аз ин 120 сомонай як чанд вақт пеш ман нигиндорша 70 сомонӣ харида будам. ана бинед вай дим сорташ буд. и доингша 120 сомон. неҷа бобинед чӣ гло ҳастай. тарафш бо 100 сомонош сар мешава. тараф 100 сомияй дӯстони азиз либосаш. неям хушрӯ. и ҳами таги нависояй дӯстони азиз якум риад. дар ин ҷой набо бинед Versace. навай ин айҷада бо аз ини гло ҳастай рангош кати. Versace-ро бинед чанд ранг доштай. дар инҷа аз як гул чанд намуди чанд ранги будай. ҳама намудами паплино. ана иншам хушрӯ дӯстони азиз. киртада хушрӯ мебирояй на рангош. шумо кадомеш ки маъқулай потом баъд омада мехаред бахшиш. ана ҷара бинед бо. баъд ана вай гули майда анаям хушрӯ дӯстони азиз. бинед чӣ хушрӯ метоба. аз инам чанд ранг доштай. ин ранги киртои вақти пеш да будам хеле гул будай. не намудошам бинед. имсол бор камтарак даромадагиай глои нав камтаракай дӯстои азиз. бо агар якчанд вақт пас ё пеш аз ид агар наёран. имсол ами вақте ма ба наворгирӣ рафта будам бисёрам гул набуд, нусха набуд. ина бинед дӯстони азиз ё ҳамаш 120 сомониян. баъзеё нависта буданд дар комментария вақте ма материалҳои қимата пешниҳод кардам. дар комментариҳо нависта буданд ки бисёр молои мисол ҳамисол усолай новинка нест гуфта нависта буданд. дӯстони азиз корвон маҳкам буд. баъд карантин шид. раҳо границаҳо маҳкам буданд. барои ҳавай бор омадагӣ набуд. ҳозир боша оҳиста оҳиста кушода шидестай. баъд бисёри боро омадестиян аллакай. ана ин намудам бисёр омада маҳқул шид. гулмайдай нигинои кабуд задагианша хушрӯ метова. сиёҳа бинед дӯстони азиз. 120 сомон либосаш. баъд ана иш ҳастай. иш бо гулош ҷудогонаай камакак. хел ранги ҷавси бад нест. Луи Виттона бинед паплинша савза фирмини кадаги. ана ям хушрӯай. бинед фиолетовишам ана сиёша. ой рангошам бинед. рангошам будай. ана паплина мехоҳам шумода нишон диҳам. гулмайдай бисёрам паплини хушрӯ. нархи 60 сомон дӯстони азиз. либосаш и доинг нестай. поёнша бинед лавдоманияй. баъд и нигина нестай ҳам хе блёскай. танаша бинед ранги нигиндор метоба вале инам хе блескай.
ай чанд рангай оз ма рангоша шумода нишон метиҳам. Паплини хушрӯ некем глош лав домани бори омадаги ай поёнуш набинед рангош чӣ хелеош ҳастай. бисёрам рангои хушрӯ ҳамаш заминиш некем коричневӣ ҳами тагиш коричневӣ ҳамаш набинед. ира платья блузи бисёрам хушрӯ меояд. ана ин тараф боша ино 120 сомон ошай аллакай доингои 120 ма. порсол мисол доинг 100 сомон 80 сомон буд вақте ай бозор мегирифтӣ. ози доингои гилои пешнатарша миёбӣ 80-100 сомон вале ами камака гили навша ин нарх намиёбӣ. ана инам доям 120 сомон бисёрам хушрӯ гилои гуногун дора заминош ҳар хелай. марҳамат тамошо кунед. ана вай полосатиёшам бинед чӣ хел нағзан. ози ма гуфтам ай пеш кунам бо хушрӯтар шумо бинед ҷавдан бисёрае қабанавор гирифта нашид. ози агар шава бо анами ҳаминора заминда ҳастай пешихҷона мондаги анами паплино аз пеш бо ма шумода камакак нишон метимам паплинои сафеда. ана ин тарафдаям ҳаст ана ин намудо бинед. на дӯстони азиз метавонед тамошо кунед паплинои 2020 ки чӣ хел паплино буромадагӣ ҳаст нест. дар ин ҷа ана ин намуд доингои хушрӯ нигиндора иёям. аз ино чанд ранг ҳастай. ана ин тигр беҳад хушрӯ меояд киртада бовар кунед. ҳамин ранги савзаш боварӣ дорам ки хеле ва хеле хушрӯ меояд. бинед чӣ хел хушрӯи материал 120 сомон ай либосаш тозаш 120 сомон ай. дӯстони азиз ози ҳамин материалҳое ки ози буромадагиян аллакай дим сорт сем сорташ меброяд ва ё бо сифаташ пасттаракай 10 сум 20 сум 30 сум а якдигараш фарқ мекунанд. ана ие ки ҳози дар замин буд ана дареҷа овезонша шумода нишон тим пираша ябор бинед хай гило дора. на либосворӣ 120 сомонӣ. афсус ки раҳо маҳкаманд. дӯстони азиз шумо метавонистед ки дархост кунед ман ба шумо равон кунам. набинед фиолетовиш чӣ хел хушрӯвай сиё ба сурхшам хушрӯвай. ана ин сафедое ки ман нав гуфтам ҷо овезон буд ина аз наздик бинед чӣ хелай чанд намудай. бисёрам хел рангои дилкаш рангои сафеди хушрӯ. дар ин ҷа ина ин намудо ҳастай. и паплин нест дӯстони азиз. и шолукбори наям хела 150 сомон либос шай хесабукакая набинед чанд намуд дора либосаш 150 сомон. шифон буринай ҳо шифони сабукаки ам хеле айда. марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. умедворам ба шумо писанд омад абзори имрӯза. насиб боша бо ма шумода дигар намуд абзороям мекунам баъд пешниҳод менамоям. мондани лайкро фаромӯш накунед ва интизори видеоҳои ояндаи мо бошед дӯстони азиз.